салом алайкум дӯстон ва бародарон. Мегӯянд дар замонҳои қадим подшоҳе буд ки бо худаш вазире дошт. Ҳар ҷо ки мерафт ӯро бо худ мебурд. Ҳар кор ки мекард бо ӯ анҷом медод. Аз ӯ тавсияҳо мепурсид. рӯзе подшоҳ ба ҷанг рафт ва дар ҷанг дасташро бохт. вақте ки баргашт, вазир ба ӯ гуфт: дастатро буриданд, дар ин ҳикмате вуҷуд дорад. подшоҳ гуфт: ҳар кор ки мекунам, мегӯӣ ҳикмате вуҷуд дорад. мегӯӣ ҳикмати худованд вуҷуд дорад. монда шудам аз ин гапҳои ту. ва фармон медиҳад ки вазирро зиндонӣ кунанд. вазирро зиндонӣ мекунанд ва подшоҳ ба шикор меравад. вақте подшоҳ мехоҳад ба шикор равад, ӯро роҳзанҳо пайгирӣ мекунанд ва пешки роҳашро гирифта ӯро дастгир мекунанд. мехоҳанд ӯро қурбонӣ кунанд ба хотири худоҳояшон. вақте ки мебинанд дасташ буридааст, ӯро раҳо мекунанд ва мегӯянд ки ӯ ба мо ба кор намеояд, ба мо инсони солим лозим аст. подшоҳ наҷот меёбад ва зуд ба қаср баргашта ба назди вазир рафта достонро нақл мекунад. чизе ки ба сараш омад ӯро мегӯяд ва мегӯяд: фаҳмидам ки дар дасти буридаи ман ҳикмате вуҷуд доштааст ва ман наҷот ёфтам. аммо намедонам зиндонӣ шудани ту чӣ ҳикмате дорад. вазир мегӯяд: ту бояд медонистӣ ин чӣ ҳикмате дорад. вақте ту ба хотири дасти буридаат наҷот ёфтӣ, агар ман бо ту мебудам ва бо ту ба шикор мерафтам, маро сарамро мебуриданд, зеро ман инсони солиме будам. яъне бародарон, ин суханҳои мо чӣ маъно дорад? ҳамаи он мушкилоте ки ба сарамон меояд, ҳамаи он ҳолатҳое ки ба мо рӯй медиҳад, хубу баде ки мебинем ва зуд ғамгин шуда ва мегӯем: худованд чӣ қисматеро насиби мо гардонидааст? бояд ғамгин нашавем, бояд дурҳафтода ҳам нашавем, зеро дар он ҳикмате вуҷуд дорад. боварӣ дорам ки суханҳои мо ба шумо писанд аст. хайр бародарон, то наворҳои навбатӣ, худо ёру мададгортон.